устодони муҳтарам, мо дар доираи пайваст намудани тахтаи электронӣ ва проектор суҳбат кардем. Акнун мегузарем ба қисми кор бо барномаи вайтборд, яъне барномаи аслии тахтаи электронӣ. болои ярлики барнома 2 маротиба пахш мекунем, барнома барои кор омода мешавад. баъд аз оғози барнома барои навиштан ба таври худкор омода мебошад ва мо ба 4 қисми асосӣ рӯбарӯ мешавем. қисми аввал бошад ҳамин саҳифаи сафеде, ки мо дар болояш корҳоямонро иҷро мекунем. чӣ хеле ки мебинед, дарси 3. қисми дуюм бошад менюҳои болоӣ ва зерменюҳо. қисми сеюм бошад панели асбобҳое ки мебинем ва барои корҳоямон аз ин асбобҳо истифода мебарем. қисми чорум бошад се тугмае ки дар тарафи чапи барнома мебинем. вазифаи тугмаи якумаш бошад барои нигаридани саҳифаҳое ки мо сохта ё месозем дар ин ҷо пайи ҳам дида мешаванд. дар тугмаи дуюм бошад қолабҳои тайёр ҷойгиранд ва шумо метавонед дар дарсҳоятон аз ин қолабҳо истифода бибаред. чӣ хеле ки шумо мебинед, метавонед истифода бибаред дар дарсҳоятон аз ин қолабҳо. ва тугмаи сеюм бошад барои истифода аз шабакаи интернет. вақте мо болояш пахш мекунем, ба тарзи худкор ба мо саҳифаи ҷустуҷӯи Google-ро пешниҳод мекунад ва шумо ҳар чизе ки дар ин ҷо ҷустан хоҳед, номашро ворид мекунеду тугмаи Enter-ро пахш кунед, ба шумо пешниҳод мекунад он чизи хостаи шуморо ва метавонед истифода бибаред. ҳангоми компютери шумо ба интернет пайваст набудан, шумо аз ин тугма истифода бурдан наметавонед. аз ин тугма бошад шумо метавонед панели асбобҳоро ба боло ё ба ҷои аввалаш баргардонед. ва тугмае ки дар тарафи рост мебинед, метавонед ба воситаи ин тугма ин қисматро ба тарафи рост ё чап гузоред. чӣ тавре ки ба шумо писанд аст, ҳамон тавр қисматҳоро истифода бибаред. барои сохтани саҳифаи нав мо болои ин асбоб пахш мекунем, ба мо равзане пешниҳод мешавад ва метавонед фони саҳифаатонро бо ранги сафед, сабз, сиёҳ ё расм интихоб кунед. агар мо болои ранги сабз пахш кунем, чӣ хеле ки мебинед, саҳифаи 2 кушода шуд ва фони саҳифаамон бошад сабз аст ва метавонед қаламро интихоб кунеду рангашро бошад аз ин ҷо интихоб мекунем ва менависем саҳифаи 2. ва агар хоҳед ки фони саҳифаатон бо расм интихоб гардад, болои ҳамин асбоб пахш мекунем, банди чорумашро интихоб мекунем, суроғи ҳамон расме ки мо бояд дар фони саҳифа гузорем меравем. расмамонро ёфтем, болояш дубор пахш мекунем, чӣ хеле ки мебинед, расм ба фони саҳифаи мо омода шуд. ва аз ин қисмат мо метавонем саҳифаҳоямонро бубинем, яъне он саҳифаҳое ки мо кушодаем ва дар дохилаш кор мекунем ё кор карда истодаем, метавонем бубинем. аз ин ҷо мегузорем ба саҳифаи 1, 2, 3. ҳангоми таъсир расонидани ин саҳифа, ин равзана ба тарзи худкор дар ин ҷо меистад. чӣ хеле ки шумо мебинед. ва агар ин ҳолат ба шумо писанд набошад, болои ин чоркунҷа нуқта мегузорем, яъне ба тарзи худкор нопадид шудан. ва баъд таъсир расонем, ба тарзи худкор ин равзана нопадид мешавад.
чихеле ки шумо мебинед ҳоло мо таъсир мерасонем он равзанаро падид шуд. чӣ тавре ки мехоҳед ин равзанаро истифода ё идора кунед. ва барои поккунӣ саҳифа бошад аз ин асбоб истифода мебарем. болояш як бор пахш кардем, бале мегӯем ва боз пахш мекунем, бале мегӯем. чихеле ки мебинед он саҳифаҳои кушодаи мо ё сохташудаи мо пок шуданд. дар панели асбобҳо тугмаи якум бошад барои кушодани ҳуҷҷатҳои офисӣ. мо мисол суроғи ҳамон папкае ки ҳуҷҷат дорем меравем ва ҳуҷҷатамонро интихоб мекунем. танҳо ҳуҷҷатҳои офисӣ даъват карда ба барнома метавонем. болои ин ҳуҷҷат 2 маротиба пахш мекунем ва ҳуҷҷатамонро кушод. ҳуҷҷати мо аз 2 саҳифа иборат мебошад. ҳоло бошад мо дар саҳифаи дуюм қарор дорем. мегузарем ба саҳифаи аввал. аз ин қисмат болои саҳифаи 1 пахш мекунем ва чихеле ки мебинед саҳифаи мо намоиш дода шудааст. болои ин ҳуҷҷате ки мо кушодем ҳар он таъсире ки мо мерасонем, мисол хат мекашем, ранг мегузорем, формула мегузорем ё аз қолабҳо дар болояш истифода мебарем, ба он ҳуҷҷати аслияш ягон тағйирот ворид намешавад. шумо метавонед бе ягон мушкилӣ болои ин ҳуҷҷате ки дар барномаи вайтборд кушодем бе ягон монеа ҷойҳои дилхоҳатонро муайян кунед бо қалами ҳамин барнома. ва барои наздик овардани ин ҳарфҳо бошад мо аз ин асбоб истифода мебарем. барои наздик овардан, барои дур бурдан аз ин асбоб истифода мебарем. ва барои як қисмати муайянро интихоб карда наздик овардан бошад аз ин қисмат истифода мебарем. яъне як қисми муайянро интихоб мекунему тугмаи мишро сар медиҳем ва чихеле ки мебинед ҳарфҳоро наздик оварду ҳамин тавр қисмҳоро муайян мекунему ҳарфҳоро мебинем. чихеле ки шумо мебинед аз ин тугмаи минус бошад дуртар ё ин ки аз тугмаи плюс бошад ҳоло ҳам наздик. аз ин тугма бошад ин равзанаро мепӯшем ва вазифаи ин тугма бошад ҳуҷҷатамонро сабт кардан. мисол мо ин лоиҳаро дар мизи корӣ сабт мекунем, дилхоҳ ном мегузорем, ҳуҷҷат. тугмаи сахраниро пахш мекунем ва ҳуҷҷати мо сабт шуд. тугмаи дуюм бошад барои копировать кардан, яъне нусхабардорӣ кардан. мо агар қаламро интихоб кунему дар ин ҷо ягон таъсир расонем, ба воситаи вибират ин қисматро интихоб кунему тугмаи копироватро яъне нусхабардориро пахш кунему саҳифаи дигар бисозем. дар ин ҷо аз ин тугмаи вистави гузоштан истифода мебарем. он қисми интихобкардае ки мо нусхабардорӣ кардем ба саҳифаи дуюм гузошта шуд ва метавонед андозаашро хурду калон кунед, чихеле ки шумо мебинед. ва агар хоҳед ки андозааш ба ҳолати пештара барқарор гардад, аз ин асбоб истифода мебарем. ва агар хоҳем боз ба ҳолати пеш аз ин калон буда баргардад, аз ин тугма истифода мебарем, чихеле ки шумо мебинед. агар мо қаламро интихоб кунем, ягон таъсир расонем ва мо мехоҳем ин таъсири расондаамонро ё хати кашидаамонро дигар тараф гузорем. дар ин ҳолат мо асбоби переместидро чихеле ки мебинед даст аст, болояш тугмаи мушро пахш мекунем ва болои ин
таъсири расондаамон тугмаи мушро пахш мекунему ва ба дигар ҷо мекучонем. вазифаи ин асбоб бошад барои намоиш додани он корҳое ки мо пештар ба анҷом расонида будем. вазифаи ин тугма бошад барои ба донишҷӯён ба хомӯшӣ риоя кунед. барои баргаштан тугмаи escро аз клавиатураи ноутбук ё компютер пахш мекунем. ин тугма бошад барои пинҳон кардани як қисми муайян аз 4 қисм шумо метавонед пинҳон кунед он маводи лозимаро. вазифаи ин асбоб бошад барои расм гузоштан дохили барнома. агар мо ин тугмаро пахш кунему як қисми муайяни мизи кориамонро интихоб кунему тугмаи мушро сар диҳем, он қисми интихоб кардаи моро дохили барномаи вайтборд мегузорад. метавонед дар дарсҳоятон истифода бибаред. ин қисмат бошад даъват намудани клавиатураи экран на як клавиатура. вақте болояш пахш кунем чӣ хеле ки мебинед ба мо клавиатура пешниҳод мешавад. вазифаи ин асбоб бошад чӣ хеле ки мебинед доирашакл танҳо мобайни саҳифаамонро дида метавонему тамом. агар аз ин қисм истифода бибарем, аз қисми чоркунҷа истифода бибарем, чӣ хеле ки мебинед андозаашро калону хурд карда метавонем ва ҷояшро ҳам иваз карда метавонем. метавонем боз секунҷа истифода бибарем ва аз ин тугма бошад ин вазифаҳоро мепӯшем. ин қисмат бошад цифравой камера мебошад. ҳангоми ноутбук ё компютери шумо бо веб камера пайваст бошад, шумо метавонед якчанд расмро дар дохили ин барнома бигузоред. чӣ хеле ки мебинед дар ин ҷо расми калкулятор гузошта шудааст. агар болояш пахш кунем, калкулятор фаъол мегардад ва метавонед истифода бибаред. ва вазифаи ин асбоб бошад запис экран. шумо метавонед ҳама он корҳое ки дар дохили барнома ё берун аз барнома ба анҷом мерасонед дар ҳолати оғоз кардани ин тугма ҳамаи он корҳои шумо сабт мегардад. ва болои ин асбобе ки болояш расми соат ҳаст пахш кунем, чӣ хеле ки мебинед ба барнома соат ҳамроҳ мешавад. ҳоло бошад соат 12 шаб аст. чӣ хеле ки мебинед дар ҳақиқат соат 23:59 ва метавонед аз ин ҷо соатро бипӯшед. вазифаи микрофон бошад овозҳои шуморо сабт мекунад. дар ин ҷо асбоби оборудованиро мебинем. болояш ки пахш кардем якчанд асбоби математикӣ, физикӣ, химия дида мешавад. метавонед истифода бибаред чӣ хеле ки шумо мебинед. хай дар ин қисмат қалам аст, дар ин қисмат ластик покунак аст, дар ин қисмат лини. шумо метавонед аз инҳо ҳам истифода бибаред барои дарсҳоятон. дар ин қисмат 2D фигура, дар ин қисмат 3D фигура. агар болояш пахш кунем якчанд намуд фигураҳо ба таври 2D намоиш дода мешавад. болои 3D пахш кунем фигураҳои 3D намоиш дода мешавад ва болояш ки интихоб кардем дар як қисм тасвир ки кардем аз ин ҷо метавонем
то баш диҳем ва болои заливка пахш ки кунем, як рангро интихоб кунему дохилаш ки гузорем, он ранги моро дар ҳар қисмаш қабул мекунад. чӣ хеле ки шумо мебинед. асбоби текст бошад, вақте болояш пахш кардем, аз ин ҷо шрифтро интихоб мекунем, яъне ҳуруф, аз ин ҷо андозаашро, аз ин ҷо яъне каҷ будан ё ки он матни мо зераш хат кашида бошад. чӣ хеле ки шумо мебинед, клавиатураро даъват мекунем ва менависем. дарси 3. чӣ хеле ки мебинед, мо аз ин ҷо ин калимаро ҳам дар зераш хат кашидему ҳам шакли каҷро қабул карда. ин штампе ки мебинед, барои дарсоятон метавонед истифода бибаред ва метавонед боз ҷадвал ҳам ҳамроҳ кунед дар ин барнома. дар саҳифаи нав мо як ҷадвал месозем. чӣ хеле ки мебинед, панҷ сутуну 6 сутуну 4 сатр интихоб ки кардем. болои вибрат пахш мекунем. аз ин ҷо метавонед ранг интихоб кунед, дар ҳар як хоначаҳо ранг гузоред ва боз болояш пахш ки кардед, болои ин сутун 2 маротиба пахш ки кунем. дар он ҳолат мо метавонем тағйир диҳем дохили кунҷҳоро. аз ин ҷо бошад барои хурду калон кардани ҷадвал. ҳамин тавр метавонед тағйир диҳед. умни поискашро вазифаашро ростӣ намедонам. ин буд дар бораи барномаи вайтборди тахтаи электронӣ. устодони азиз, фаромӯш накунед ки як қисми асбобҳое ки ҳоло мо дар бораашон суҳбат кардем, дар тарафи рост ва чапи тахтаи электронӣ дида мешаванд ва метавонед аз онҳо ҳам истифода бибаред. дар охир аз устодон ва бародарону дӯстоне ки дар ин амал бо машварат, пешниҳодот ва ҳамкориҳо саҳми худро дариғ надоштанд, изҳори ташаккур ва миннатдорӣ менамоям.